барномаи вожаомӯзро истифода барем. Вақте ки мо вориди барнома мешавем, 4 категорияи калимаҳо барои мо кушодаанд ва барои аз худ кардани калимаҳо ба дилхоҳи онҳо ворид мешавем. Масалан, ба категорияи хӯрок. Дар хотир доред, ки ҳангоми бори аввал ворид шудан ба категорияҳои барнома, шумо бояд расмҳо ва овозҳои калимаҳоро зеркашӣ кунед. Зеркашии ин барномаҳо ба таври автоматӣ пайдо мешаванд. баъди оне ки шумо файлҳоро зеркашӣ кардед, зеркатегорияҳо барои шумо кушода мешаванд. Медароем ба дилхоҳашон, масалан, ба нӯшокиҳо. ва дар ин ҷо бошад, тугмачаи аз ҳама калон реҷаи аз ёдкуниро пахш мекунем. баъди он барнома 5 калимаро барои мо бо расму овозаш шинос мекунад ва баъдан аз мо ин калимаҳоро бо машқҳои гуногун ба мисли тарҷумаи тоҷикӣ ба англисӣ, мувофиқаоварӣ, англисӣ ва тоҷикӣ, ҷамъоварии вожа мепурсанд. дар охири барнома ба мо нишон медиҳад, ки чанд калимаро дуруст ва чандтои онро нодуруст ҷавоб додем.